14 август дар қасри миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, президенти Кумитаи миллии олимпии кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷоизадорони бозиҳои 33-юми тобистонаи Олимпии Париж 2024-ро ки бо медалҳои биринҷӣ ба ватан баргаштанд, бо нишони қадршиносӣ ба ҳузур пазируфтанд. 14 август дар қасри миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, президенти Кумитаи миллии олимпии кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷоизадорони бозиҳои 33-юми тобистонаи Олимпии Париж 2024-ро ки бо медалҳои биринҷӣ ба ватан баргаштанд, бо нишони қадршиносӣ ба ҳузур пазируфтанд. дар маросими супоридани мукофотҳои давлатӣ ва тӯҳфаҳо ба дорандагони ҷоизаҳои олимпӣ раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ низ ҳузур доштанд. дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони зерини соҳаи варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон бо мукофоти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ Болтаев Давлат Рустамович, узви дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс, Раҳимов Темур Бахтиёрович, узви дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштини ҷудо, Маҳмадбеков Сомон Моёншоевич, узви дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштини ҷудо ва Маҳмадзоир Исмоил, президенти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон бо ордени шараф дараҷаи 2 сарфароз гардонда шуданд. ба 3 нафар ҷоизадорони бозиҳои олимпӣ Болтаев Давлат, Маҳмадбеков Сомон ва Раҳимов Темур калиди хонаҳо тақдим гардид ки дар ин хусус қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба тасвиб расидааст. имрӯз дар маросими супоридани мукофотҳои давлатӣ ҳар як ҷоизадори бозиҳои олимпии Париж соҳиби мукофоти давлатӣ, ордени шараф дараҷаи 2, 200,000 сомонӣ ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, хонаи истиқоматӣ ва мошини муосири барқӣ гардид. зимни суҳбат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастоварди онҳоро дар бозиҳои тобистонаи Олимпии Париж 2024 ба варзишгарон ва ба мардуми кишвар табрику таҳният гуфтанд. пешвои миллат таъкид доштанд ки нишондоди онҳо дар таърихи соҳаи варзиши тоҷик дастоварди бузург мебошад ва ин натиҷаи талошҳову тадбирҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи миллии олимпӣ, федератсияҳои варзишӣ ва заҳмати содиқонаи худи паҳлавонон аст ки аз як чорабинии бузурги ҷаҳонӣ бо натиҷаҳои арзанда ба ватан баргаштанд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки дар байни 206 давлати дунё сазовари медал гардидан ва парчами давлатиро боло бардоштан, ин шарафи бузург, омили муҳими муаррифии давлату миллат, баландбардоштани обрӯву нуфузи кишвар дар арсаи ҷаҳонӣ ва ҳавасмандгардонии наврасону ҷавонони тоҷик ба варзиш ва тарзи ҳаёти солим мебошад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супориш доданд то ҳамаи мураббиёни варзишӣ ки саҳми намоён гузоштаанд низ ба таври шоиста қадрдонӣ карда шаванд. ёдовар мешавем ки аз 26 июл то 11 августи соли 2024 дар пойтахти Фаронса шаҳри Париж бозиҳои 33-юми тобистонаи олимпӣ баргузор шуд. ба барномаи бозиҳо 32 намуди варзиш ворид гардида 10500 варзишгар аз 206 давлати дунё дар он иштирок карданд. Тоҷикистон бо 3 медали биринҷӣ миёни 206 давлати иштирокдор мақоми 79-ро касб кард. Сомон Маҳмадбеков, Темур Раҳимов аз гӯштини ҷудо ва Давлат Болтаев аз бокс соҳиби медалҳои биринҷии бозиҳои тобистонаи олимпии Париж шуданд. ҳайати олимпии Тоҷикистон аз 14 варзишгар иборат буд. ҳамчунин 2 варзишгари дигари кишвар натиҷаҳои баланд нишон доданд. Виктор Рассаддин дар гӯштини тарзи озод ҷои 5 ва Эмомалӣ Нуралӣ дар ҷудо ҷои 7-ро касб карданд. ҳамин тавр шумораи медалҳои олимпии Тоҷикистон дар замони истиқлоли давлатии кишвар ба 7 адад расид: 1 тилло, 1 нуқра ва 5 биринҷӣ. дар охири суҳбат пешвои миллат президенти Кумитаи миллии олимпии кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар паҳлавонон, ҷоизадорони бозиҳои 33-юми тобистонаи олимпии Париж 2024-ро бо дастоварди арзандаашон шодбош гуфта, бо итминон иброз доштанд ки ҷавонони бонангу номус бо садоқати баланд
مسئولیت و مشق و تمرین‌های منتظم در مسابقه‌های دیگری ورزشی با نتیجه‌های از این هم بلند به وطن برمیگردند و شرف تاجیکستان را در عرصه عالم حمایت می‌نمایند.